Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созаси хуб асе. Худора шукр мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, иҷа ма қати хоҳарам завтрак мекунем насиб иншааллоҳ. Подписчико мепурсанд ки мақсад шумо ай куҷое мара қати дига ҳангома перепод мекунанд. Ма Фарахиддинова Ҳангома 37 сола ай шаҳри Душанбе ҳозир давлати Россия дар Московский област город Химки микрорайон Сходня зиндагӣ дорем. Оиладор, соҳиби 4 фарзанд. иҷа хонаи худам нест, квартира синимат мекунам. Хона сехонагиай, 2 хонашда ма зиндагӣ мекунам. Мисол 4 фарзандам, қати ма шавҳарам. Як хонашда ма қати шавҳарам, 4 фарзандам да як хонаш, як хонаи дигашда хоҳарам қати фарзандош, шавҳараш зиндагӣ мекунанд. Ана михали дӯстони азиз, дар бораи худам ҳама хел маълумот додам. Агар бо чизеро пурсиданӣ боше, марҳамат пурсе. Кор мекардам дар як фирма. Ҳозиражда кора бас кардам. Камтар мазам нашуд. Кора бас кардам. Хай насиб иншааллоҳ. Оли оператсия дорам. Оператсиям соғ саломат бигзара. Соғ саломат сол шам. Ба насиб иншааллоҳ бо кор мебурам. Чӣ гуфтанӣ будам? Ма 3 бачаву 1 духтар дорам. Фарзандом ҳамаш ҳамиҷа қати ман мактаб мехонанд, ҳамашон ҳамиҷа. Ана и билинчи кора бачаи дуюмгим пухтаст. Ина наге ки бача кор намекунад. Ана михали ҳунар дора бачаи ман. Ачаш бимбирадаи бачаш ки ана михали очашай ёрдам додааст. Михали билинчикои хушро мо агар билинчик монфора бачаам билинчик мепаза. Билинчикош хушро. иҷа хоҳарам бутерброд кардааст. ма боша йогурт хӯрдестам. хай ба мо иштиёи таом касоне хӯрдест, ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, ма тор заказ гирифтам. хай тарзи карданша бисквита чанд бор дар каналам нишон додагиям. барои ҳамқа тарзи карданша нишон надодам. анам хеле украшат кардам тортма. умедворам ки тортам ба соҳибша маҳқул мешавад. дӯстони азиз, дар навори гузаштам гуфтам ки мақсад дар тоҷико ширкати нав бировардагиам, номаш Тозон, биёед дар ширкат кор кунӣ. ози бо чандта Тозон кадоме ки номнавис шавад, ҳам аз тарафи компания, ҳам аз тарафи наставник тӯҳфаҳо мегирам. марҳамат, касоне ки хоҳишманданд биёя қати мо кор кунанд. иншааллоҳ ки кор маҳқул мешавад. чӣ хеле ки гуфтам, дар ин ширкат бал ҷамъ намекунӣ, фақат худам номнавис мекунию. 500 сомон метӣ. вақте ки ду одам айқафот оварди дар ҳамон ширкат гашта шумода ҳамон
500 сомони додагира 300 сомонша гардонда метия бо плюс якта набори корча бо ай наставниктон бо падарка мегирем. Ҳамихе занако кор кардестан, ҳамихе падаркора гирифтестан. Мисол дига ширкатода бал ҷамъ мекунӣ ҳар моҳ. Иҷа ухе нестай. Иҷа чанқа шусри бошӣ, ҳамуқа пешравӣ мекунӣ. Хай агар мисол боваритон набоша, метавонӣ ки дар группаи мо дохил шаве. Мисол уҷа мебинӣ ки одамо чӣ хел пешравӣ кардестан, чӣ хел ҳаракатҳо кардестан. Баъд шуморам боваритон меояд, баъд маъқултон кишид. Метавонӣ ки хутона номнавис кунӣ. Иҷа уже одамо фаҳмидагиянд ки чӣ корай, чӣ хелай бачаҳошуна, келиношуна, домодошуна мисол чи номнавис кардагиянд. ҳамун падаркаҳо бегона намешаванд. ҳамаш гӯё ки худшонда мешавад. ҳамаи ҳаст одаме ки як оила чандта падарка мегиранд. Чӣ хеле ки гуфтам, уҷа мисол чи ҳастай? Набор 4 курпача, 4 болишт, телефони Samsung, бо телевизор, ҳаҷи умра, бо чи охирон 10 зинаш хона, як хонага дар шаҳри Душанбе, коробка. Ва мисол худат мегирӣ, чӣ хеле форидат, ҳамаха ремонт мекунӣ. Анам хеле дӯстони азиз, агар бо ягон чи нофаҳмо боша, метавонӣ ки занг зада ҳамаша худ шурӯъ карда бо мефаҳмонам. Анам хеле дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, торт закасай, кандуринай, золотистый кандурин. Анам хе пиёлада камтар спирта мерезию, баъд ами кандурина мерезиш ва ҳам хеле мисол ҳамихе болошам хеле золотистӣ мекунӣ. Кандурин ина хеле ёда мешавад. ҳами ҷое ки чизое барои торт мефурӯшанд, ҳам хеле чизо ҳастай. Кандурин ҳар хел цвето ҳастай. Иҷа чи серебристишам ҳастай. Иҷа краскоам ҳастай. Чиш фирмаи Америкалор, цветои хушрӯ. Анам хеле дӯстони азиз, агар торт заказ кардани боше, метавонӣ ки заказ кунӣ. ба ҷону дил заказотуна қабул мекунам. Тортай, салатай, печёнияй, пирожнияй, чизе ки боша. Тӯй доре, тамошо доре, маърака доре, метавонӣ ки занг бизанӣ. иншаалло ки дастархони тӯю маъракатон худ шурӯъ мегзарад. Анам хеле дӯстони азиз, хай метавонӣ ки фикри ақидаҳои худтона дар зери навор бинависе, комментариҳоатона ки торт чӣ хел, шумода чӣ хели наворҳо маҳқулай, чира навор кунам шумода, салат мефорад, мисол ширинитон мефорад, авқоттон мефорад. Чизе ки маҳқул боша, метавонӣ ки нависе. Иншаалло ки ман барои шумо навор мекунам. Хай ҳама медонанд ки ҳозир ютуб чи пул наметия, мисол блогерода ба ман хай ютуб пулам нагирифтам. Ман ҳамахе нағз мебинам, ҳамхеле корора. ҳаст одамое ки мисол аймада зур мекунанд, хушрӯъ мекунанд, ва ҳаст одамое ки наметавонанд. ман барои ҳамон одамои наметавонистагира ҳамихе чени метавонистагим навор мекунам. шумоам метавонед ки ҳамихе хонатонда тайёр кунӣ. ина дӯстони азиз, торти ман тайёр шид. соат 11 шаб. соат 11 шабай ман ҳамин торта тайёр кардам.
امیدوارم که با صاحب جشن معقول می شود تورتی کردگی.